рамзан кадиров салому кубамдарҷон мабашаи тоҷикам ай тоҷикистон ассалому алайкум ғариб бачагон мабашаи тоҷикам ай тоҷикистон дарду ғаму ғарибӣ ба гуфтан осон худованди меҳрубон нигаҳбонатон яке аз рӯзҳои рӯз шуд занги телефон як ғарибе саромро шуд аз мапастон гуфтад ки гӯш кун мара акайҳои ҷон ба хотири ғарибон байди нав бахон гуфтад ки гӯш кун мара акайҳои ҷон ба хотири ғарибон байди нав бахон ғарибам ғайри то асе надорам ягона ту ҳастӣ парвардигорам ҳамеша назди ту ман гунаҳгорам дар шаҳри ғарибӣ макон ту хорам ғарибӣ дарди сахт ҳастӣ бародар ғарибонро накор дору маёздор ғарибонро на сар бошад на сомон ғарибонро на дил бошад на дилдор ғарибонро дили сад шуку бошад чунча аз ҷафо мечарха хунбор агар дарди ғарибиро бидонӣ дил аз сад шокагар дадида хунбор ассалому алайкум ғариб бачагон мабашаи тоҷикам ай тоҷикистон дарду ғаму ғарибӣ ба гуфтан осон худованди меҳрубон нигаҳбонатон яке аз рӯзҳои рӯз шуд занги телефон як ғарибе саломро шуд аз ман пурсон гуфта ки гӯш кун мара акайҳои ҷон ба хотири ғарибон айди нав бахон гуфта ки гӯш кун мара акайҳои ҷон ба хотири ғарибон айди нав бахон китоби ғарибиро ҳар кас нахонад ҳаёти ғарибиро ҳар кас надонад китоби ғарибиро ҳар кас нахонад ҳаёти ғарибонро ҳар кас надонад он касе ғариб набуд аз куҷо донад агар ки пурсон шавӣ ман монда натонам ғарибон чашм ки исматҳои зай ғарибон чашм кушояд бо ёди ватан дур аз ватан ҷудору аз зану фарзанд бо сад хаёлу фикр вақти хоб кардан аз саҳари то бегоҳ бо ғам там ба там исматгота ки ҷо шиди алоқа гапро ку додам худоё раҳм кун бар мо ғарибон ба мисли ту касе беҳест мерӯбон мондаам рӯи рам ман зору ҳайрон надорам зарае қадри пеши дӯстон ассалому алайкум ғариб бачагон мабашаи тоҷикам ай тоҷикистон дарду ғаму ғарибӣ ба гуфтан осон худованди меҳрубон нигаҳбонатон яке аз рӯзҳои рӯз шуд занги телефон як ғарибе саломро шуд аз ман пурсон гуфта ки гӯш кун мара акайҳои ҷон ба хотири ғарибон айди нав бахон гуфта ки гӯш кун мара акайҳои